итальянка ипекои новинка омадаги дар гулои тигровый. Бинен чихе хушру 4 ранг овардагиан. Темно-фиолетовый, расцветкой ранги болотовый, бордовый ва расцветкой айфон. Ҳамаи рангаш хушруҳай духти нағзмендаги шумо ки пеша и чи қаспостон бисёр будак повторно мо қабул кардем дар духтои дар гулои новинка апаҷонои ма. Расцветкой бордовиша бинен чихе фасонай. Аҳамиятин ҳама пешакошон галстукча кадангиай. Ино ҳамаш кори дастӣ напои хушруи ма. Ман нишонтон метавонам чихе кори тозаи фасон дора то осинчор шабад. Ҳама сангчои Сваровски оригинал ручная работа омадагиай. Материал беҳади бад хушруҳай. Ранги ипекои 1000 сомна баркнику фарқш намекунӣ. Материал чӣ хеле гуфтем итальянка ипек мешавад. Сабуки хушруҳан ва барои ҳозин барои то сентябр хушру мепӯшен. Марҳамат бормон ҳози қабул кардагием пока что в наличии ҳастай дар танаку слишком бад шикарни места. Ман нишонтон метиҳум ҳам тигровие ҳам гулои ипек дора бо беҳади бад фасон ғалидаги размер 48 то 60 то апаҷунем бузболаи хелм размер овардагим. Нависем доставкатон мекунем. Адресои мо 7 дарвоза дасти ростаи магазин Латифа бора ҳози қабул кардагим. Дар тана дига гӯшама дорум бо отдельно нависем мепартам ки чихе хушру меиста. Нархи дастрас кати барои муштариёи худмон. Беҳад ҷобо вариантако мо бисёр апаҷоно. Ане тигрш чанд расцветка, ине гулдухташ чанд расцветка. Хулас Латифашон беҳад вариант бисёр дора бо омада айпеш обязательно тамошо кунед.